пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам дастонашонро бо об тар карда чеҳраашонро молиданд ва гуфтанд: لا إله إلا الله إن للموت سكرات. чӣ гунае ки ривоят шудааст, пайғамбар ба боло назар карданд, гӯё ин ки чизеро диданд, ва дар дигар ривоятҳо омадааст ки ҷабраил назди пайғамбар омад ва гуфт: эй Муҳаммад, интихоб кун. Пайғамбар гуфтанд: اللهم الرفيق الأعلى. оиша разияллоҳу анҳо мегӯяд: ман сураеро хондам ва хостам то ба бадани пайғамбар бимолам ва аз Аллоҳ бихоҳам ки ба ӯ шифо диҳад. Аммо пайғамбар гуфтанд: на, балки дуо кун ки то Аллоҳ бароям рафиқии бузургро насиб кунад. Дар ҳамин ҳолат, вақте ки мисвокро тар карда молиданд ва пайғамбар интихобашонро карданд ва пайғамбар дастонашонро бо об хостанд ба пешониашон бирасонанд ки дасташон ба замин афтид. Ва оиша, Аллоҳ аз ӯ розӣ бод, дар кард ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам вафот карданд ва аз сабаби ашки чашм ва дарди дил тасаввур кардани ин ҳолат ғайриимкон аст. Ва ӯ барои хабар кардани Абу Бакри Сиддиқ шахсеро фиристод ва дар ривояте омадааст ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам вақте ки дастонашон афтиданд, хона пур аз хушбӯӣ шуд. бӯи хуше тамоми хонаро фаро гирифта буд ва умми Салама мегӯяд: аз сабаби оне ки пайғамбар арақ карда буд, дастамро бар қафаси синааш гузоштам то онро пок кунам ва вақте дастамро бардоштам, ҷумъаҳои зиёде мегузаштанд ки вузӯ мекардам, хӯрок мехӯрдам, аммо бӯи хушбӯӣ ки аз пайғамбар дар дастам монда буд намерафт. Ва ин аст суннати Аллоҳ. вақте шахси солеҳе аз дунё мегузарад, фариштае бо атр бадани ӯро мешакад ва атри хушбӯи тамоми хонаро фаро гирифт. ва ҳамчунин ҳафса разияллоҳу анҳо ба хонаи падараш Умар одам мефиристад ва оиша разияллоҳу анҳо ба хонаи падараш Абу Бакр, ки 1.5 километр дуртар зиндагӣ мекард. Пас аз марги пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам, аввалин шахсе ки ба хона даромад Умар разияллоҳу анҳу буд. ӯ аз оиша иҷозати даромадан пурсид, зеро хонаи оиша буд ва оиша разияллоҳу анҳо мегӯяд: ман барояш иҷозати ворид шудан додам ва ҳиҷобамро пӯшидам. оё дар ҳолати ғаму андӯҳ фикри ҳиҷоб? барои чӣ худро дар сару рӯят намезанӣ, эй оиша, зеро дӯстдоштаат вафот кард? барои чӣ? зеро дар таълимоти расули Аллоҳ ин хел корҳо набуданд. онҳо ғаму андӯҳ ва мушкилиҳоро бо меъёрҳои ислом паси сар мекарданд, бо он чизе ки Аллоҳ барояшон муқаррар кардааст. ва ӯ ҳиҷоби худро ба сар кард. Умар бошад бо саҳобаи дигаре Муғира ибни Шуъба ворид шуданд. Умар разияллоҳу анҳу омад ва болои сари пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам истода гуфт: эвой, чӣ қадар беҳушӣ, чӣ қадар чуқур аз ҳуш рафтаӣ. баъд аз ҷой бархост ва хост аз хона берун ояд. ва Муғира гуфт: эй Умар, пайғамбар вафот кардааст, ӯ аз ҳуш нарафтааст. ӯ гуфт: дурӯғ мегӯӣ, ту шахсе ҳастӣ ки фитна туро фаро гирифтааст. пайғамбар намемирад, ӯ назди парвардигораш рафтааст ва монанди Мусо бархоҳад гашт. пас дастҳои рост ва пойҳои чапи мунофиқонеро ки мегӯянд ӯ мурдааст мебурам. Умар марги пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва салламро қабул карда наметавонист. ва ҳангоме ки ӯ ин суханҳоро мегуфт, шамшери худро бароварда хитоб мекард: ҳар касе ки бигӯяд пайғамбар вафот кардааст, сарашро аз танаш ҷудо мекунам. пайғамбар вафот накардааст. бо чунин суханҳо дар байни масҷид фарёд мезад. Аббос ибни Абдулмутталиб ин ҳама ҳолатро дида гуфт: эй мардум, ҳаст дар байни шумо касе ки шунида бошад ки пайғамбар гуфта бошанд ман намемирам? зеро мардум дар ҳаяҷонанд. зеро Умар гуфта истодааст ки пайғамбар вафот накардааст ва хабарҳое омада истодаанд ки пайғамбар вафот кардаанд. мардум дар тааҷҷубанд ки худаш чӣ шуда истодааст. пас Аббос ибни Абдулмутталиб бархост ва гуфт: эй мардум, оё касе аз шумо шунидааст ки пайғамбар гуфта бошанд ки ман намемирам? мардум гуфтанд: на, нашунидаем. ва Умар низ гуфт: нашунидаам. пас Аббос гуфт: шуморо бар худатон шоҳид мекунам ки на Аллоҳ ва на пайғамбар кафолати абадӣ зинда мондани пайғамбарро дода бошанд. пас пайғамбар вафот кардааст. ва ин аввалин баёниае буд ки оиди вафоти пайғамбар баромад ва баъдан Абу Бакр омад. Аллоҳ аз ту розӣ бошад, эй Абу Бакр. Абу Бакр ба хонаи духтараш даромад ва дигар ҳамсарони пайғамбар онҷо буданд ва онҳо ҳиҷобҳояшонро болои худ партофтанд. вақте ӯ даромад,
Паёнбар саллаллоҳу алайҳи васаллам он ҷо буданд ва рӯяшон медурахшид. Абу Бакр рӯйпӯшро аз рӯи паёнбар гирифт ва ӯ, Аллоҳ аз ӯ розӣ бод, хам шуда аз пешонии мубораки паёнбар буса кард ва пас аз он ба боло нигоҳ карда гуфт: эй дӯсти азизи ман. онҳо аз хурдӣ дӯст буданд, дар ғор дӯст буданд. ӯ духтари хурдиашро ба паёнбар ба занӣ дода буд. ӯ наздиктарин дӯсти паёнбар буд. эй дӯсти азизи ман. ва Абу Бакр боз хам шуда пешонии паёнбарро бӯсид ва гуфт: эй оне ки интихоб шуда будӣ. ва ин дафъа хам шуда пешонии паёнбарро бӯсида гуфт: эй паёнбари ман. ва гуфт: он марге ки Аллоҳ барояд муқаддар карда буд, чашидӣ ва дигар ҳаргиз онро нахоҳӣ чашид. ва он чизе ки Ибни Хаттоб мегӯяд ҳеҷ асосе надорад. ва Абу Бакр аз ҳуҷра баромад. дар ин ҳол Умар фарёд дошт. пас ӯ ба Умар хитоб карда гуфт: дар ҷоят биншин, эй Умар. вале Умар, Аллоҳ аз ӯ розӣ бод, ин корашро давом медод. баъдан ӯ, Абу Бакр, Аллоҳ аз ӯ розӣ бод, ба минбар баромад ва суханеро бар уммат гуфт, ки то рӯзи қиёмат боқӣ хоҳад монд. ҳар касе ки Муҳаммадро парастиш мекард, пас бидонад ки Муҳаммад мурдааст. ва ҳар касе ки Аллоҳро парастиш мекард, пас бидонад ки Аллоҳ абадӣ ва зинда ҳаст ва ҳаргиз намемирад. ва ин оятро баъдан тиловат кард. أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا. Муҳаммад ҷуз фиристодае нест, ки пеш аз ӯ низ фиристодагоне гузаштанд. оё агар ӯ бимирад ва ё кушта шавад, ба ақиб боз мегардед ва ҳар ки бозгардад, ҳаргиз ба Аллоҳ зиёне намерасонад. ва Умар мегӯяд, ки гӯё ин оятро дар ҳаётам ҳеҷ гоҳ нашунида будам. ва вақте Умар инро шунид, ба замин афтид, зеро ҳақиқат боло гирифт, яъне паёнбар саллаллоҳу алайҳи васаллам фавтиданд. ӯ гуфт: оё ин аз Қуръон аст, эй Абу Бакр? Абу Бакр гуфт: бале. ва Аллоҳ мегӯяд: ҳамоно ту низ мемирӣ ва онҳо низ мемиранд.